проекти хонаи дуэтажа, а так фундамент аз санги кӯҳӣ хушрӯчиндагиай. Як се Россиян дошта бошем, дар Россия уже 30,000 сомон расход шудагиай. Салом алейкум бародарон, тамошобинон ва подписчикони ин канал. Хушомадед ба канали мо. Ана рости хела шид мо дар YouTube набудем, яъне видео намепартофтем. ин кор сабаб дошт. Ина мо боз баргаштем ба YouTube. иншоаллоҳ видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. пешар мо дар мавзӯи проектҳои хона, расходҳои хона ва расходҳои нархҳои маҳсулотҳои сохтмонӣ ҳамааш гап мезадем. боз насиб бошад видеоҳои нав ва нархҳои ҳозирақатӣ ҳамаша ба шумо гап зада метем. имрӯз мавзӯъ дар бораи як проекти хонаи дуэтажа мешавад. проекти калонай, беҳтарин проектай. хай видеоро тамошо кунем бародаро, ҳамаша гап зада ба шумо метем. аз шумо фақат дастгирӣ подписатсия кунед, видеода лайк ва видеоҳоро тамошо кунед. аз видеоҳои нави мо бохабар бошем. рафтем. ина бародарон проекти хонаи дуэтажа. проект неки ганда калонай. дурӯзи хона 17 метрай, баруш 11 метр. хона дуэтажа мешавад. дар этажи якум 4 хона, баня, кухни мешавад. дуюм этажда бо детский хона, спални, ҳамихе чиё мешавад. хеле дестем фундамент нав буд шидагиай. фундамент аз санги кӯҳӣ рехтагиан. болошам 20 сантиметр монолит рехтагиан. хона неки ганда калонай. И ба фикрам расходшам хела мешава. ина ман ҳозир гап мезанам дами фундамент чанд сум расход шидагиай. ана и парада, инае ки хонаи майда дидестен, и банияшай. у якум камтар калонтарай, у кухнишай. ина инҷа калидор лестница мешавад барои дуюм этаж биромадан. ана баъди лестница 4 таи дига хона мешавад. инҷа хонаи мешиштанӣ, ана гостевои хона, дута хонаи меҳмонхона дорад. яъне якта мардаки, якта занаки гӯемам, хато намекунем. инай дурӯзуш ба фикрам меҳмонхонаи мардакиай, оне ки калидор дора ӯ меҳмонхонаи занакӣ. фундамент баландиш 1 метр шидагиай, 20 сантиметр монолит рехтагиан. як бор тамошо кунем. ана даи фундамент бародарон уже 30,000 сомон расход шидагиай. расходи ҳамин фундамент устуҳош қатӣ уже 30,000 сомон расход шидагиай. ана санги кӯҳӣ 3 камаз рафтагиай. як камазаш 1,500 сомонай. 3 камаз фақат санги кӯҳӣ барои фундаментчинӣ. ана атсеф рафтагиай бо дута камази дига. ана атсефе дидестен. ана 2 камаз 1800 сомони дига. як камаз атсеф 1800 сомон. 2 камази дига атсеф рафтагиай. ана симент 20 халта рафтагиай. хайда ҳозир камтар рафтагиай, барои чӣ ки 20 сантиметр монолит рехтагиан. ҳозир ай болош тамом. ана арматур рафтагиай, бо сим рафтагиай, бо хела чи дига рафтагиай. ҳозирашта 30,000 сомон фақат барои ҳамин фундамент расход шидагиай. ин чертёжа соҳиби хона мисол ба дили худуш кашидагиай. ҳамин хел фундамента тайёр кардагиан. ана шумо метавонед мисол ҷое ки ҳамин маъқул нестай шумода, метавонед ягон ҷоша изменит кунед.
мисол хонаҳои хунира аи тараф мемонӣ, баняра аи тараф мемонӣ, мисол гиҷоиша ки маъқул нест айтона мехоҳед изменид кунед. насиб боша давоми ҳами кори ҳами хонара сар кардан боз сёмка мекунем чанд сме ки ҳами хона дар расход мешавад то кириша агар тавонем то ключ спориданшона ҳамаша сёмка карда мепартоем. ана як пагони метри ҳами фундамина устоҳо 50 чиндагиан сангуша ана монолитша 21 пагони метрша 20 рехтагиан. ҷое ки арматурое ки дидесен инҷа стойка мешава, тумба мешава, яъне ҳар як угле ки чӣ шидагия ҳамаш тумба мешава. хона ба ғишти пухта мебардорем меган. ана нархи ғишти пухта чанд сум меояд дар завод, чанд сум ҳоли ҳамаша сёмка карда шумо да гап мезанем. хулоса бародаро ин ҳами чертиёжай шумо да гап задум. ин ҳам буд бародаро проекти имрӯзаи мо. насиб боша бо видеоҳои нав ба нав пешкаши шумо мекунем. дастгирӣ кунен, тамошо кунен, лайк, подписатсия, комментария ҳамаша мо интизорем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. аз видеоҳои мо бохабар бошед.